бинандаҳои азизи озодӣ салом, рӯзи саиди ҷумъаро бароятон муборак мегӯям. ҳоло чун маъмул дар ин вақт барномаи навиди бомдодиро бароятон тақдим мекунам. имрӯз 18 декабр аст ва соат дар душанбе 11. имрӯз дар барнома Путин гуфт боз шудани марзҳо аз сатҳи бемории COVID-19 дар кишвараш бастагӣ дорад. ҷоизаи хонандагони тоҷик аз Олимпиадаи ҷаҳонӣ. созмони ҷаҳонии тандурустӣ гурӯҳи коршиносонро ба шаҳри Вуҳани Чин мефиристад. раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дар нишасти солонаи хабарияш гуфт, кушодашавии марзҳо аз сатҳи бемории COVID-19 дар кишвар вобастагӣ дорад. ба гуфтаи президент, феълан сатҳи беморӣ дар ин кишвар бисёр баланд аст ва имкон нест, ки марзҳо боз шаванд. ӯ ҳамчунин соҳаи ҳавонавардиро аз осебпазиртарин соҳаҳо дар замони ҳамагирӣ хонда, ба мардуми Русия тавсия дод, ки сайёҳии дохилиро рушд диҳад ва ба давлату ҳукумат кӯмак кунанд. ӯ ҳамчунин дар нишасти хабарияш гуфт, Русия мисли кишварҳои дигар дар соли 2020 ба мушкилоти офаридаи COVID-19 даст ба гиребон шуд, вале дар муқоиса бо аксари онҳо аз уҳдаи муқобила бо пандемия беҳтар баромад. Русия бо аҳолии 145 миллион нафараш аз назари сирояти беморӣ дар ҷаҳон дар мақоми чорум ва аз назари талафот дар мақоми даҳум қарор дорад. Дар ин кишвар то кунун коронавируси нав ба тақрибан 2 миллиону 700 ҳазор нафар сироят кардааст. Парвозҳои мунтазам миёни Тоҷикистон ва Русия аз 20 март ба ин тараф бастанд. Тоҷикистон ҳанӯз моҳи август ба ҷониби Русия изҳор дошта буд, ки омодааст бо риояи чораҳои беҳдоштӣ парвози мунтазами ҳавопаймоҳоро барқарор кунад. Аммо ҷониби Русия то кунун бо ишора ба вазъи ногувори эпидемиологӣ барои аз сар гирифтани парвозҳои мунтазам ризоият надодааст. се хонандаи литсеи тоҷики русӣ Ҳотампеве дар душанбе дар як олимпиадаи ҷаҳонӣ аз фанни физика, ки аз тариқи онлайн ё бархат баргузор шуд, соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ шуданд. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон хабар дод, ки олимпиадаи ҷаҳонии фосилавӣ аз 7 то 15 декабри соли ҷорӣ баргузор шуда, дар он 190 хонанда аз 38 кишвари дунё рақобат карданд. Далер Пиров, хонандаи синфи 11 литсеи интернати тоҷики русӣ Ҳотампеве, соҳиби ҷои дуюм Муҳаммадхоҷа Камолиддинзода ва Абдураҳмон Абдуҳамидов, хонандагони синфҳои даҳуми ин литсеи интернат, соҳиби ҷои сеюм шуданд. ҳамчунин дар ин озмуни фаннӣ Яҳё Шамсиев, хонандаи синфи 11 литсеи интернати тоҷики русӣ Ҳотампеве ва Абдуллоҷон Юсупов, хонандаи синфи 11 литсеи барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе, соҳиби ифтихорнома гардиданд. литсеи хусусии Ҳотампеве аз соли 2003 дар шаҳри Душанбе фаъолият мекунад ва даҳҳо шогирдонаш дар олимпиадаҳои байналмилалӣ сазовори ҷойҳои аввал шуданд. хатмкунандагони ин литсей дар донишгоҳҳои бонуфузи ҷаҳон таҳсил мекунанд. Чанд нафар аз шогирдонаш низ дар ширкатҳои маъруфи ҷаҳонӣ ба кор даъват шуда, бархе ҳам аллакай пазируфта шуданд. Николай Савченков, раиси пешини сохтмони нерӯгоҳи барқи оби Роғун, бар асари бемории коронавируси нав дар шаҳри Москав даргузашт. ӯ 88 сола буд. писараш Степан Савченков дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, падарашро 4 декабри имсол бо нишонаҳои поинравии гемоглобини хун дар як шифохонаи Москав бистарӣ карданд ва ӯ рӯзи 17 декабр фафтид. ӯ гуфт, падарашро барои санҷидани вазъи саломатӣ ба шифохона бурда буданд ва эҳтимол дар он ҷо ба бемории ҳамагир мубтало шудааст. ба гуфтаи Степан Савченков, дар Москав 7 бемористони вижа барои муолиҷаи гирифторони коронавирус амал мекунад ва падарашро баъди мусбат баромадани ташхис ба шифохонаи рақами 70 бурданд. ба нақли ӯ, падараш аз дарди дил ҳам ранҷ мекашид ва солҳои ахир хеле заиф шуда буд. Николай Савченков соли 1992 Тоҷикистонро тарк кард ва муқими Русия шуд. Ба қавли писараш, то 5 соли пеш тавассути номаву машваратҳо дар идомаи бунёди нерӯгоҳи барқи оби Роғун саҳм гирифтааст. созмони ҷаҳонии тандурустӣ рӯзи 16 декабр эълон кард, ки як тим ё гурӯҳи коршиносони байналмилалиро моҳи оянда ба шаҳри Вуҳани Чин мефиристад, то асли пайдо шудани коронавируси навро таҳқиқ кунанд. Як намояндаи созмон рӯзи 17 декабр гуфт, Пекин аз ин иқдом истиқбол кардааст.
аз замони пайдо шудани беморӣ дар шаҳри Вуҳан дар як соли қабл то кунун бар асари пандемияи фарогири коронавирус беш аз 1,6 миллион нафар дар саросари ҷаҳон ҷон бохта ва ҳудуди 73 миллион кас ба ин беморӣ мубтало шуданд. Ин пурсишҳо ки вирус аз куҷо омад ва чӣ гуна паҳн шуд, то ҳанӯз номаълум мондааст. Бовар меравад ин вируси кушанда дар яке аз бозорҳои фурӯши ҳайвоноти шаҳри Вуҳан ба инсон сироят кардааст. Тахмин зада мешавад ки беморӣ дар асл аз кӯшапаракҳо будааст, аммо маълум нест он чӣ гуна ба одамон интиқол ёфтааст. Манбаи пайдо шудани вирус давоми сол боис ба танишҳо шуд ва маъмурияти президенти Амрико Доналд Трамп Чинро ба талоши пинҳонкорӣ дар оғози беморӣ муттаҳам кард. Чин майле барои розӣ шудан барои таҳқиқоти мустақил надошт ва чанд моҳ гуфтугӯҳо миёни Созмони ҷаҳонии тандурустӣ бо Пекин идома дошт ва дар ниҳоят мувофиқат шуд ки тими коршиносони байнулмилалӣ ба Вуҳан сафар кунанд. вазорати муҳоҷирати Афғонистон рӯзи 17 декабр гуфт 30 паноҳҷӯи афғон ки дархости паноҳандагиашон дар Олмон рад ва аз он ҷо ронда шуданд ба кишвар баргаштанд. аз соли 2016 то кунун Олмон 937 нафарро ки ҳаққи паноҳандагӣ нагирифтанд бо 34 парвози чартерӣ ба Афғонистон баргардонидааст. бори охир чунин парвоз моҳи март сурат гирифт. як ҳавопаймои дигар рӯзи 16 декабр 11 муҳоҷири ихроҷшудаи афғонро аз Австрия ва Булғористон ба Кобул бурд. ҳомиёни ҳуқуқ ихроҷи паноҳҷӯёнро ба Афғонистони ҷангзада танқид карда гуфтанд ки бозпас фиристодани онҳо ба ватанашон бисёр кори хатарнок аст. бо вуҷуди оғози музокироти сулҳ миёни ҳукумати Афғонистон ва Толибон, муноқиша байни онҳо идома дорад ва авзои амниятӣ ҳам бадтар шудааст. ҳамлаҳои тақрибан рӯзонаи Толибон ва ҷангҷӯёни гурӯҳи бо ном Давлати Исломӣ талафот дар байни мардуми осоиштаро зиёд кардааст. ҷангу хунрезӣ, бомбагузориву мушакандозӣ дар Кобул ва дигар гӯшаҳои Афғонистон гоҳ-гоҳ идома мекунад. дафтари Созмони Милали Муттаҳид дар Афғонистон мегӯяд, дар 9 моҳи гузашта дар кишвар бештар аз 2100 нафар кушта шуданд ва бештар аз 3800 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. пандемияи коронавирус авзо дар ин кишвари фақир дар ҷаҳонро бадтар кардааст. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, қарори додани баъзе асабукиҳоро ба муҳоҷирон дар замони пандемия то моҳи июни соли 2021 дароз кард. муҳлати пешинаи иҷрои қарор то 15 декабри имсол пешбинӣ шуда буд. ба ин тартиб муҳоҷироне ки муҳлати сабти иқоматашон ба поён расидааст, бе гузаштан аз марзи Русия метавонанд онро дароз кунанд. ин дар ҳолест ки иддаи аз муҳоҷирон мегӯянд баъзе мақомоти интизомӣ ва додгоҳҳои Русия қарори раиси ҷумҳури Русияро дар бораи сабукӣ ба муҳоҷирон нодида мегиранд. онҳо мегӯянд мақомот онҳоро боздошт мекунанд ва додгоҳҳо қарори ихроҷашонро содир менамоянд. қарори додани сабукӣ ба муҳоҷиронро дар Русия дар шароите дароз карданд ки ин кишвар чанд моҳ ба ин тараф ба камбуди нерӯи корӣ дар сохтмонҳо рӯбарӯ аст. вазорати сохтмони Русия дар оғози ҳафтаи ҷорӣ аз ҳукумат хост вуруди муҳоҷиронро сабуктар кунад, чун даҳҳо минтақа бахусус дар бахши сохтмон ва норасоии коргарон зиёд танқисӣ мекашанд. сокинони деҳаи Оқсои Қирғизистон шаби 16 декабр барои чанд соат роҳи байни Исфараву Ворухро баста танҳо баъди аз дахолати мақомоти дуҷониб кушоданд. роҳи байни ҷамоати Воруху Исфара ва аз ҳудуди Қирғизистон мегузарад ва баъзан сокинони маҳаллаҳои нарзимарзӣ аз он ҳамчун фишанги фишор истифода мекунанд. сокинони деҳаи тоҷикон воқеъ дар канори деҳаи Оқсой рӯзи 17 декабр ба Радиои Озодӣ гуфтанд, дар 10 рӯзи охир бори дуввум аст ки роҳ баста ва танҳо баъд аз дахолати мақомот боз мешавад. онҳо мегӯянд, роҳ аз соати 6 бегоҳи 16 декабр то 10 шаб баста буд. ин дар ҳолест ки мақомоти Исфаравободкан мегӯянд вазъ рӯзи 17 декабр дар минтақаи наздимарзии Ворух Оқсой ором аст. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 18 декабр чунин таъин кардааст. бинандаҳои гиромӣ, ин буд чанд хабару гузориш аз Тоҷикистону ҷаҳон ки тақдиматон шуд. бароятон дар 2 рӯзи баъдӣ истироҳати бо фароғат таманно дорем. То суҳбати дигар, худо нигаҳдоратон.